салом алейкум ба тамошобинони Ҷумаев ТВ. Чӣ хеле ки шумо медонед, дар Россия ва Украина вазъият безеб аст. Аз ин сабаб Амрико ба Русия бисёр санксияҳои думбадумро зад. Ин санксияҳо дар блогерҳо ва ютуб-каналдорони СНГ зарари худро расонид. Якум, ютуб дар территорияи Русия дигар реклама нишон намедиҳад. ин маънои онро дорад ки аз тарафи Русия тамошо мекунанд видеоҳои моро, лекин видеоҳои мо пул кор намекунад. дуюм проблема масъалаи AdSense ва свифти банкҳои байни давлатҳо. сеюм, агар монетизатсияро кушанд чӣ кор бояд кард? чорум, канали нав кушодан ва ба кори нав машғул шудан. якум масъала, ютуб дар территорияи Русия дигар реклама нишон намедиҳад. канали мову шуморо дар Русия тамошо мекунанд ки мо пул кор мекунем. агар реклама нишон надиҳад дар видеоҳои мо просмотр мегираду, лекин мо маблағ кор карда наметавонем. дар Тоҷикистон ҳам видеоҳои шуморо тамошо кунанд ба шумо ягон маблағ намегузарад ранги ҳарвақта. барое ки ютуб реклама ва монетизатсияро барои давлати мо мавҷуд кардагӣ нест. чӣ кор бояд кард? афсус, ягон кори ҳалшаванда нест. лекин агар ҷанг тамом шавад, тинҷӣ диҳад, баъд мумкин мушкилиҳо соз шавад. реклама барои ютуб дар Русия кор кунад. дуюм масъала, вақте шумо канал мекушоед, ҳатман AdSense ҳам месозед барои пули худро гирифтан. дар он ҷо вақте ки реквизити банки худро ворид мекунед, свифти ҷаҳониамро истифода мебаред. мушкилӣ дар он аст ки давлатҳои хориҷа аз чандин банкҳои Русия свифтро куштаанд. вақте ин корро мекунанд, ба шумо пул ворид намешавад агар AdSense-и шумо дар Россия регистратсия кардагӣ бошад, ё ин ки банки Тоҷикистон свифташ через банки Россия пайваст кардагӣ бошад, ба шумо пул ворид намешавад. ҳалли масъала, агар ба ин кор рӯбарӯ шавед, шумо метавонед ки AdSense-и Тоҷикистон саздават кунед ва кодашро интизор шавед, ё ин ки харед аз ягон кас AdSense-и тайёрро ва баъд метавонед ки каналатонро переадресатсия монед дар AdSense-и Тоҷикистон. ана он вақт метавонед ки визакарта ва реквизити ягон бонки Тоҷикистонро гирифта ба AdSense ворид карда пулатонро гиред. рублей нею, доллар ё сомонӣ. агар ки AdSense-и шумо Тоҷикистон бошад, ба фикрам бояд ягон мушкилӣ рӯҳ надиҳад барои пул ворид шудан. ҳалли сеюм проблема ба мегузарем. агар монетизатсияро дар Русия кушанд, чӣ кор бояд кард? қариб ки ҳамаи мо дар настройкаи ютуб давлати Русияро интихоб кардаем. агар монетизатсияро Google барои давлати Русия кушад, аз шумо ҳам монетизатсия дигар кор намекунад. агар ин тавр шуд, ҳалли масъала. настройкаи ютуб даромада давлати ютубатонро Соединённые Штаты Америки США интихоб мекунед. ё ягон давлати Европа. ана он вақт бояд монетизатсияи шумо кушода шавад. ба чорум масъала мегузарем. чӣ кор бояд кард дар ин вақти кризис? канали нав кушодан ва чӣ тавр кор кардан. якум, интизор мешавед ки Google бо Русия бо ҳамкориро сар мекунад. дуюм, канали нав мекушоед, давлаташро США мемонед. баъд видеои худро бо забони англисӣ тарҷума карда дар канал пахш кардан мегиред. агар подписчик ва просмотр ҷамъ кардан тавонистед, 5 баробар зиёд пул кор мекунед, барое ки коэффициенти США аз Русия зиёдтар мебошад. ҳамин буд масъалаи имрӯзаи ютуби СНГ. агар барои канали Ҷумаев ТВ сухан кунем, филмҳо тайёр шуда истодаанд, лекин филмҳои навамонро мо дар ютуб алҳол ворид карда наметавонем, то ин ки ютуб рекламаашро дар Русия ворид накунад. барое ки не аз диск, не аз ягон ҷои дигар ба мо фоидае нест. боз ягон маълумотҳои нав шавад, ман ҳатман ба шумо мерасонам. боқӣ худоҳофиз.